дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. таъкиди президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба таъиноти кадрӣ ва ҳисоботи рондани тасодуфиҳо аз гумрук, андоз ва бонк. ҳарчи зудтар дастури президенти мамлакат барои барқарорсозии парвозҳо ва ташкили хатсайрҳои нав. ҷаласаи васеи ҳукумат Рустами Эмомалӣ ба президенти мамлакат ҳисобот дод. шершела фам занро биҷоед, ҳукумат ба занон имтиёз диҳад ё рақобати озод бо мардон. дастури қатъии президенти мамлакат ба вазорат ва барқи тоҷик, нигаронӣ аз ҷамъоварии пули барқ. шарҳи ин ва дигар хабарҳо бо шумо ҳастам Юниса Атамуллоева. салом. музаффар ашуриён вазири адлияи тоҷикистон дар ҷаласаи васеи ҳукумат ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузориш дод ки мақомоти гумрук, андоз, идораи давлатӣ ва бонкҳо аз шахсони тасодуфию ғайрикасбӣ тоза карда шуданд. вазир гузориш додааст ки аттестатсияи кормандони сохторҳои молия, андоз, гумрук, сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, бонки миллӣ ва бонки давлатии амонатгузории тоҷикистон Амонатбонк аз 3 марти соли 2019 то 7 декабри соли 2020 идома дошт. вазири адлия таъкид кардааст ки аз сохторҳои зикршуда 7523 нафар аз аттестатсия гузаштанд. аз рӯи натиҷаи аттестатсия аз сохторҳои номбаршуда шахсони тасодуфӣ, ғайрикасбӣ ва нафароне ки ба талабот ҷавобгӯ набуданд аз вазифа озод ва баъзеашон ба вазифаҳои паст гузаронида шуданд, изҳор дошт вазири адлия. аммо ашуриён нагуфтааст ки тасодуфиён дар ин мақомот чанд нафарро ташкил доданд. дар посух президенти мамлакат таъкид намуданд ки минбаъд низ ба хотири ҷобаҷогузории дурусти кадрҳо дар вазороти идораҳои давлатӣ назорат пурзӯр гардида тадбирҳои мушаххас андешида шавад. طبق اطلاعی کاتبات پرزیدنت مملکت در مجلس وسیع حکومت مملکت رهبر دولت محترم امامعلی رحمان با مسئولین خدمات هوایی کشور دستور دادند که هرچه زودتر سطح و صفت خدمترسانی در استقبال و انتقال مسافران برقرارسازی و تشکیل خطرهای نو را راه اندازی نمایند. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان با دیرکتور اگنتی авиации граждани Субҳонзода Икром، директорони генералии ҷамъияти саҳмии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Душанбе Исматулло Абдуллозода ва ҷамъияти саҳмии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд Қурбони Алимардон дастур доданд ки ҳарчи зудтар сатҳу сифати хизматрасонӣ дар истиқболу интиқоли мусофирон, барқарорсозӣ ва ташкили хатсарҳои навро роҳандозӣ намоянд, афзудааст котиботи президенти мамлакат. рустами Эмомалӣ раиси шаҳри Душанбе дар ҷаласаи васеи ҳукумат ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гузориш дода роҳбари давлат дар навбати худ фаъолияти ҳукумати Душанберо қаноатманд арзёбӣ карданд. طبق اطلاعی کاتبات پرزیدنت مملکت در مجلس وسیع حکومت کشور حسابات رئیس شهر دوشنبه رستمی امامعلی از نتیجه های فعالیت شهرداری در سال 2020 شنیده شد. با گزارش رستمی امامعلی سال 2020 در پایتخت 33 کارخانه نوی استحصالی و در مجموع 32000 جایهای نوی کاری تأسیس یافت. همزمان برای اعمار 10 کارخانه نو سنگ اساس گذاشته شد. رئیس شهر دوشنبه تاکید کرده است که الحال در پایتخت بنیاد 450 انشاءات معاصر اجتماعی و استحصالی ادامه دارد. президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шунидани ҳисоботи Рустами Эмомалӣ бо сипосу қаноатмандӣ ба шаҳрдорӣ ва сокинони пойтахт аз дастовардҳои назаррас дар соли сипаришуда изҳори эътимод намуданд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар поёми солонаи хеш ба парлумон санаи 26 январ аз дастовардҳои сиёсати хеш дар баробари занон бо қаноатмандӣ суҳбат карда изҳори миннатдорӣ намуданд ки аксари ташаббусҳои роҳбари давлатро бо новон пуштибонӣ мекунанд. ба иззати нафси мардон намерасем, даст болои сина монда ҳаққашро бояд гӯем. аз ҳама корҳои вазнину душвори зиндагӣ дар тоҷикистон бардоши кӣ аст? дар саҳро кӣ кор мекунад? кӣ заҳмат мекашад? кӣ маҳсулот истеҳсол мекунад? аксарият кӣ аст? мебинед ку барои ҳамин мардҳо аз ман хафа нашавед, кор кунед, изҳор доштанд роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон.
ба иттилои роҳбари давлат ҳоло дар маҷлиси миллӣ 8 ва маҷлиси намояндагон 15 зан ҳузур доранд ки дар қиёс бо парлумони қаблӣ 4% зиёданд ва саҳми онҳо дар маҷлисҳои вакилони халқи шаҳри Душанбе 41.5, вилоятҳои Хатлон 35%, Суғд 33, вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон 34 ва шаҳру ноҳияи тобии Ҷумҳурӣ қариб 30%-ро ташкил мекунанд. Президенти мамлакат афзуданд ки аз 19210 хизматчии давлатӣ 4485 нафар ё худ 23.4%-ро занон ташкил медиҳанд. то он вақте ки ҳастам ҳамин сиёсати худро барои дастгирии занон идома медиҳам, изҳор доштанд президенти мамлакат. роҳбари давлат изҳор доштанд ки ҳузури занон дар илму маориф ва тандурустӣ то рафт афзуда, ҳоло дар соҳаи маориф 73% ва тандурустиву ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ҳудуди 68% бонувон кор мекунанд ва дар соҳаи кишоварзӣ 35600 зан роҳбари хоҷигии деҳқонӣ буда, теъдоди соҳибкорони ҷинси латиф ба 77400 тан расидааст. ин теъдод кам аст, фикр мекунам шумораи онҳо зиёд мешавад, изҳор доштанд президенти кишвар. сарвари давлат дар паёми хеш ба кумитаи корбозанон ва оила дастур доданд ки лоиҳаи қарори ҳукумат дар бораи стратегияи миллии фаъолгардонии нақши занон дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 ва нақшаи амалисозии он барои солҳои 2021-2025-ро таҳия ва пешниҳод кунанд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор доштанд ки талафоти нерӯи барқ дар кишвар зиёд буда вазъи ҷамъоварии маблағ аз муштариён ҷавобгӯи талабот нест. ба иттилои манбаъ зимни таҳлили вазъи соҳаи энергетикаи кишвар, роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид карданд ки сатҳи талафоти нерӯи барқ ҳанӯз зиёд буда хеле ташвишовар мебошад. ҷамъоварии маблағи нерӯи барқ аз ҳисоби муштариён бошад, ба талабот ҷавобгӯ нест. бинобар ин ба вазорати энергетика ва захираҳои об супориш дода шуд ки якҷо бо ширкати барқи тоҷик ва дигар корхонаҳои соҳа истифодаи самараноку сарфакоронаи нерӯи барқ, коҳиш додани талафоти техникиву тиҷоратӣ, ҷамъоварии пурраи маблағи барқи истифодашуда ва ҷорӣ намудани низоми муосири назорат ва ба ҳисобгирии он, инчунин кам кардани қарзҳои дебиторию кредитории соҳаро қатъӣ таъмин намоянд. ҳамчунин президент дастур доданд ки вазорати энергетика ва захираҳои об якҷо бо хадамоти давлатии назорат дар соҳаи энергетика, корхонаҳои соҳа, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо корҳои фаҳмондадиҳиро оид ба истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ ва васеъ ҷорӣ намудани технологияву таҷҳизоти каммасрафи барқӣ вусъат шунавандагони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи иттилоъоти хабар ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо тансиятиву некномиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоъоти хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.